ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни миёна UFC Роберт Уиттакер нақшаи ҷангашро зидди Хамзат Чимаев гуфт. Гилберт Бёрнс қувваи ӯро дар гӯштин сарф кард ва баъд ӯро дар ҳолати хатарнок дар стойка гузошт. ана зарбаҳои ман бошад аз зарбаҳои Гилберт дида дақиқтар ва тозатар аст. дистансияи ҷангии ман барои чунин зарбаҳо хеле хуб аст ва аз чунин дистансия ман аз текдаунҳо худро хуб ҳимоя карда метавонам. натиҷа дигар гуна мешавад, чунки ман дистансияро идора карда метавонам. ҳамчунин ман тайёрам ки бо Хамзат гӯштин гирам. ин муҳорибаи панҷраунда аст ва ӯ бо дигар суръат меҷангад, вагарна ӯро шоми кӯтоҳ интизор аст, гуфтааст Уиттакер. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Роберт Уиттакер ва Хамзат Чимаев рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. дӯстон, чӣ гуна ки медонед чанд рӯз пеш Матеуш Гамрот ба Чарлз Оливейра визв дода буд. ана дар ҷавоб Оливейра гуфт ки муҳориба бо Гамрот барои ӯ қадам ба қафо аст. лекин Чарлз барои муҳориба зидди Ковингтон розигии худро дод ва шаби гузашта Гамрот оиди ин рафтори Чарлз Оливейра фикрҳои худро баён кард. ман муҳориба зидди Оливейра талаб кардам, а ӯ ба ҷои розигии худро додан барои муҳориба зидди Ковингтон розӣ шуд бо шахсе ки дар як сол як маротиба меҷангад. ӯ аз соли 2019 се муҳориба гузаронидааст ки дар дутоаш шикаст хӯрдааст. ман оиди ту дигар гуна фикр мекардам Чарлз. ту медонӣ ки ман дар замин ба ту ҷавоб дода метавонам ва шояд ки ту аз ҳамин сабаб бо колби Ковингтон ҷангидан мехоҳӣ, навиштааст Гамрот. дӯстон, дар ҳақиқат Матеуш Гамрот ягона ҷангвар аз топ 5 аст ки Оливейра бо ӯ ҷангидагӣ нест. дигар бо ҳамаи ҷангварони топи 5 вазни сабук Чарлз аллакай ҷангидааст ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар мешуд. довталаб барои камарбанди вазни сабук Дастин Порье гуфт ки дар ҷанг зидди Ислам Махачев ба ӯ чӣ корҳоро кардан нагузоштан. мураббии ман маро маҷбур карда истодааст ки ман гильотинаи худро истифода набарам. ӯ ҳар рӯз ба ман такрор ба такрор гуфта истодааст: мавқеи худро гум макун, ба гильотинаи худ умед накун, ҳатто агар ки ӯ хуб намояд ва ту ӯро гузаронидан хоҳӣ. ростӣ дар муҳориба зидди Махачев ин чиз ҳақиқат аст, чунки агар ту мавқеъро аз даст диҳӣ, пас ту ба ӯ бартарӣ медиҳӣ ва то охири раунд кӯшиш мекунӣ ки аз замин ба по бархезӣ. ту дар ҳолати нохуб меафтӣ. барои ҳамин мебинем ки ман худро дар октагон чӣ гуна ҳис мекунам, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки Дастин Порье дар охирон муҳорибаи худ зидди Бенуа Сендени ин усули худро, яъне гильотинаи худро чанд маротиба гузарониданӣ хост, аммо бенатиҷа ва ин рафтори Дастин мем шуд, яъне мавзӯъ барои шӯхӣ. лекин ба ҳар ҳол чӣ гуна ки мебинем Дастин ба усули худ боварӣ дорад ва ӯро истифода бурдан мехоҳад. ӯ ҳамчунин ин усули худро зидди Ҳабиб Нурмагомедов гузаронида буд ва усули ӯ хеле хуб буд. лекин Ҳабиб аз ин усул баромада дарҳол Порьеро нафасгир карда маҷбур кард ки таслим шавад ва Ислам низ кори кардаи Ҳабибро такрор карда метавонад, агар ки усули Дастин нагузарад. бояд гуфт ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Дастин Порье аллакай шаби 1 ба 2 июн баргузор мегардад. аммо пеш аз худи муҳориба мо шуморо пресс-конференсия, маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. барои ҳамин дӯстон ҳатман дар канали мо обуна шавед, то ин ки оиди ҳамаи хабарҳои ММА якум шуда бохабар бошед. фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед то бозид хонобуду сарбаланд бошед.